тағоёи ма мақсад дар ҳамин зиндагии падару модари ма дахолат кардан. мисол бояд ку ягон кас бояд дар зиндагии як касига бародар дахолат накунад. мисол имрӯз ина мисол ҳаракат мекунем, пешравӣ мекунем. ман мехоҳам ки мисол дар бари ман падари ман бошад, мехоҳам ки мисол дар бари ман модари ман бошад, мисол оилаи ман бошад, додари ман бошад. Ай пешравӣ, ай муваффақияти ман. мисол тағоёи ма омадан дар хона дар вақти набудани падари ман бобои маро латкӯб кардан бародар. мефаҳмӣ, мусафеда латкӯб кардан ки бобои ман оилаи мо сарҷам нестай. падар модари ман мисол модари ман ба зиндагии худ шай, падари ман ба зиндагии худ шай. ҳамин чиз бародарҷон дар зиндагии мара сахт ва офтода мекунад. айнат мекунам, заҳмат мекашам дар рав дар дигар ҷо. мақсад мардум эҳтиром мекунад, ҳурмат мекунад, чӣ мекунад. ба худо қасам ман баъзан вақт зиқ мешавам, мегӯям ки мисол оилаи мо сарҷам нестай. Rahim Production. جان فیدای هم خیلی برادران این وقتی میشن ما بردیم خوشش نگه. السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله. سلامتی خوبه؟ بودین؟ وطن اگجوش میشه برادر. دانارا اینا دیگه مراتب آماده است. کار نجات گفتن ختم ویدیو میکنیم. گفتنیم که یک جونو همین هجومات سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم. ما اینا یا برآمدم اکم یانو گروپیو غامدود خدا را شکر الحمدلله خیلی بهتر شدم. اینایی کرد اومدم نصیب ان شاء الله ایسر میگیرم. شفاش الله میتونه که سبب میشه. بهترین. هزار احمد باکی عبدالله کی از سخنهای بهترین میشه. سلامت باشین. هزار احمد آقاجون. آمود باشین. شما برادر جان. شما میتونید برادر جان در هجومای ما نه اینکه فقط هجوم است. کاستاپراف، مانوال مساج، بغیر زی مساجی پراستاتیت دیگه همه نمودی مساج ها الحمدلله که هست. برای فهمیدن شما در زیر نوار نمره ما وجود داره. انشاءالله بنویسین و با شما با عادی کردن میفرماییم. همه کسا خوش اومدین. نور دیده تاج سر. салом дуруд бар кулли тамошобинони доимии сомонаи Rahim Production. дӯстони азиз, инак боз барномаи сирҳои нофта ҳамроҳи бародари азиз, дӯсти беҳтарин, он нафаре ки тӯли чанд сол боз мо ҳамроҳи ин бародар яъне Раҷабалӣ Ибронӣ ҳамкорӣ дорем. як бародари қадрдон имрӯз дар барномаи сирҳои ногуфта аввалин барномае ки сиру асрори акаи Раҷабалиро манзури шумо мегардонем. хуш омадӣ акаҷон ба барномаи мо. саломат бошӣ. ассалому алайкум. хуби бародарҷон, тенҷӣ? як ҷон ташаккур. миннатдори худро ба шумо баён мекунам, ба кулли тамошобинони шумо баён мекунам ки яъне ки дар ин барнома моро даъват кардем, дар ин барнома омадем. пешаи ҳама ба кулли тамошобинони шумо гуфтанӣ ҳастем ки худованд дар корашон барор буда, тансиятӣ, хонаводӣ дар ҷое ки бошанд, чӣ орзу, чӣ нияти неке ки доранд, худованд ба орзу нияташон бирасонашона, ҳамеша муваффақ бошанд, ҳеҷ вақт муҳтоҷи номард накунашон. саломат бошӣ акаи Раҷабалиҷон. агар тайёр бошӣ шурӯъ кунем ба суолу ҷавоб. албатта бародарҷон, агар мо тайёр намебудем бародарҷон иҷа намеомадем. суоло аз ҷониби зиндагӣ, пастӣ, баландиҳо, азобу машаққати кору фаъолияти шумо боша. иҷозат ҳаст ки мо аз ҳар як равиши барнома барои шумо суол пешниҳод кунем? 100% бародарҷон, чӣ чизе ҳастан мегӯянд ку мо ҳамаша 100% ҷавоб мегием, барое ки и тамошобино, мухлисо бояд ай ҳола аҳволи мо, ай кори мо 100% ҳақ доранд, барое ки мо бево ҳеҷ каем. саломат бошӣ акаи Раҷабҷон. якум суол, аллакай и аввалин барномаи ба фикри маҳа бале дар барнома иштирок кардан? албатта. аввал биё сараввал аз ҳаёт, рӯзгор, сол, таваллуд, зиндагиномаитон яъне тарҷумаи ҳолтон каме маълумот дошта бошанд бародарони азиз. фаҳмо, ман Хайр Раҷабалӣ Ибронӣ, соли таваллудам 96, зода ва истиқоматкунандаи вилояти Хатлон, ноҳияи Шуробод. хай мактаба дар ноҳияи Фархор, дар мактаби рақами 8 ноҳияи Фархор, дар яъне ки ватани падаримон ки дар ноҳияи Фархор аст, дар онҷа мактаба буд кардем. соли 2014 баъд аввалин амо вақт маркази милли тестӣ буд. мо маркази милли тестӣ қатъи супурда будем ки забони англисӣ, русӣ, хориҷӣ супурдем, қабул нашудем. баъд коллеҷ хондем. хулоса аз соли 2014 то ин ҷониб дар ҳамин шаҳри Душанбе кор ва фаъолият мекунем бародари азиз. саломат бошен. дар оила чанд нафаред? дар оила бародарҷон 6 фарзанд, 4 писар, 2 духтар. 4 писар, 2 духтар. бале 4 писар, 2 духтар. ман худам бачаи калони хонаам.
یعنی ستونی خانه بعد از پدر شما. бале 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 پدر مادر در قید حیات هستند. алҳамдулилло бародарҷон дар хади ҳаёт ҳастанд бале ҳастанд سلامت باشین. بیا راجع به کار فعالیت شما گفتن که ما خواندیم آمدیم این جانب در دوشنبه کار و فعالیت کردیم. бале бале سبب اساسی اول تا جایی که ما پشت پردگی زندگی شما را خوب درک میکنیم که برای تماشابینان ما همچون بیگانه صحبت میکنیم در برنامه. бале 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 شما اول سراینده بودید، бале бале ман یعنی یک قسمت فقط سرود و همین خیلی چیزها را میکردیم. بعدا یک باره 360 گرادوس تاب خوردیم با فیلم های تربیوی. ана ки бародарҷон як чизае ки мо агар раимҷон худа 100% медонӣ ки мо ҳаму клипҳо ва ҳаму сурудоеро ки тайёр мекардем ҳамоам ҷиҳати тарбиявӣ доштанд. мо мақсад санъат ҳамаш санъат ай мақсад хо масалан соҳаи кино боша, хо масалан соҳаи масалан театр боша, хо соҳаи масалан сурудхонӣ ва мусиқинавозӣ боша, дигар соҳа боша, ҳамаш санъат ай. мо аввал ай хурда ами санъата дӯст медоштам да, ами санъата дӯст медоштам. ба ҳамин хотир хай як вақто мақсад клипҳоро сурудоро мекардем. баъдан мақсад гуфтам ки бештар филмҳои тарбиявиро мақсад кунам. филмҳои тарбиявӣ мақсад хубтар нақштар, барое ки дар ман соли 2018 ҳамин нақшаи филмҳои тарбиявиро доштам ки мақсад филмҳои тарбиявиро пешниҳод кунам. не ки бо сабабе ки ӯ вақт мо ҳамин тайёр набудем, аз ҷиҳати масалан аппаратура студияи шахсӣ надоштам, масалан камераи шахсӣ надоштам. ҳамин дастнорас буда барои мо ҳамин чизоро кардан. баъд хай худоро шукр ки аз соли 2021 ки ман алҳамдулилло студияи шахсӣ хидмат дорам, камера ҳама чизои хидмат дорам. мисол баъд ҳамин сол бигем ки оғоз кардем ҳамин кора, не ки сурудора ва клипҳоро иншоалло ба амри алло ки бо пешниҳод мекунем. мо ягон бигем ки бас накардем. یعنی یک مدت бале бале як муддат фақат мо бигем ки филмҳои тарбиявиро зиёдтар кардем. дига барое ки як раимҷон як чизае бачаҳо чахад ин чиза нағз медонӣ, барои як клипа мо масалан тайёр кардан як моҳ вақти мо сарф мешавад. барои чӣ? мисол шеъра менависа, мисол бародар мо мисол менависа шеъра, мо ӯро оҳангда медурорем, мисол ӯро оҳангда медурорем, баъди оҳанг дуровардан ӯро бо аранжировка дамети, мисол як ҳафта ду ҳафтаи дига омардак мусиқӣ менавоза, аранжировка мекуна, мебари студияи сабти овоз ӯро сабт мекунӣ. мисол роуна як моҳ мегзара бародар. мо дар як моҳ як клип барои тамошобин пешниҳод мекунем. ин ман фикр мекунам ки барои тамошобин и басанда нестай. барои ҳамин филмҳои тарбиявӣ бошанд нақштарай. ман мисол метавонам ки дар як моҳ 10 филми тарбиявӣ кӯтоҳ барои во пешниҳод кунам. не ки агар клип пешниҳод кунам, як клип метавонам, и мегӯям ки басанда нест. از همه روزی وزمینترین در حیات از دوران خورده تا انمین جانبه یک موقع زندگی تا گبزه که برادر که از یادی تو نمیرود تا حال انمون روز ترا به انمی درجه آوردگی رسوندگی های. یعنی انسان هر یک انسان در زندگی یک مقصد و مرامی داره که بعد کوشش میکنه که به اون مقصد و مرامش برسه. میدونی رایم خای اینجا همه روزی وزمینتری، همه روزی وزمینترین دارم. با مقصد هر یک چیزی که در زندگی هر یک شخص میاد امتحانه برادر جان. هر یک حالتی که میاد، نه که ما فکر میکنم همه در روزی وزمینترین برای ما همون روزیه که مثلا پدر مادر ما را دیگه ما دیگر جدا کردن. فهمیدی برادر؟ تغییر ما مقصد در همین زندگی پدر مادر ما دخالت کردن. مثال باید که یگان کس باید در زندگی کسی برادر دخالت نکنه. من مثال امروز اینا مثال حرکت میکنم، پیشروی میکنم. من میخوام که مثال در باری من پدری من باشه، میخوام که مثال در باری من مادری من باشه، مثال اویلای من باشه، دادری من باشه. ای پیشروی ای موفقیت من مثال ببینن، مثال در باری من باشن، لذت ببرن. نه که در زندگی پدر مادری من تغییر ما دخالت کردن. رایم جون ما بابای ما که مرا مقصد کودکیم درس میداد، رایم میفهموند همه جهتا بگیم برای من زحمت میکشید، مهنت میکرد. تغییر ما اومدن در خونه در وقتی نبودن پدری ما بابای ما را لطکوب کردن برادر. میفهمی مسافت لطکوب کردن که بابای ما ملای محله بعد همگان بابای ما را احترام میکرد، حرمت میکرد. رایم جون امروز ما دویم با خدا قسم وقتی که میبینم حرکت میکنم، مهنت میکنم، زحمت میکشم،
дар дигар ҷо мақсад мардум эҳтиром мекунад, ҳурмат мекунад, чӣ мекунад. Ба худо қасам ман баъзан вақт зиқ мешавам, мегӯям ки мисол оилаи мо сарҷам нестай, падар модари ман мисол модари ман ба зиндагии худ шай, падари ман ба зиндагии худ шай, ҳамин чиз бародарҷон дар зиндагӣ мара сахт ро афтода мекунад. Як ҷиҳат ман ҳазор бор шукр мекунам худованда ки мисол ман хидмат тонистам бардошта бе ёрдами ягон кас. болои ин қадар мушкилиҳо. Бале. Ҳамеки ҳамин сахттарин лаҳза буд бачаи кӯчаки мо дар ҳаёт ҳамин рӯзҳоро дидем бародар. гуфтем ки бародаро апо хоро ҳақ доранд аз зиндагӣ пишти пардагии шумо. баъзе нафар сухане мезанад ки аз дил ку боз сахттар мерасад, барое ки зиндагӣ як шахсията намедонад, намефаҳма ки ҳамин инсон дар чӣ азобай. фақат хиёл мекунад рӯи экран иштаги коршон кайфи сафову хирсандиянд. дарк намекунад ки ҳар як инсон бо пастиҳое дорад ки баъзе нафар товба мекунад аз ин хиррӯзҳое ки инсон гузарондагиай, ин шахсият гузарондагиай. гуфте ки ҷудошавии падару модари мо. ҳозир шумо дар барнома ошкоро гап задед ки зиндагии падару модари мара тағоён вайрон карданд. Бале. шояд ки ҳамин навора тағоё тамошо кунанд, баъд барои шумо ягон гап чап намегӯянд. ман ягон кас мақсад ягон кас ҳақ ҳуқуқ ин чизи ҳақиқат агар тағоёи мо мисол ҳамин чиза фикр мекарданд ӯ масалан як чиз айда ман ин гапи ман танҳо дар тағоёи ман дахл надорад, дар кулли ҳамон нафарҳое дахл дорад ки масалан дар зиндагии хоҳаршон, дар зиндагии бародаршон, дар зиндагии як казига дахолат мекунанд. ман кулли ҳамон нафарҳо да гуфтанӣ ҳастем ки ба ҷои як оиларо пароканда кардан, ба ҷои як оилаи мустаҳкама як хушбахтиро яъне ки яксон кардан, ба ҷои ҳамон оиларо мустаҳкам кунен, сарҷам кунен, нофаҳм бошанд, ягон хатогӣ дошта бошанд, хатогии худшонро бифаҳмонем ки бигӯен оиларо пароканда накунанд. мо се фарзанд будем, масалан ман худам будам, додарам, баъд хоҳарам. ман синфи як будам раимҷон, синфи як будам. хоҳарчаи ман ҳозир алҳамдулилло шавҳар дора, зиндагии обод дора. хоҳарчаи ман бигӯем ки кӯдак буд, яксола, бигӯем ки дар дасти модарам буд, яксола, якнимсола дар дасти модарам буд. ман худам синфи як будам. мисол 2003 ман синфи ягим 2003 буд бародар. ина представить кунед. мисол барои ҳамин гуфтанӣ ҳастем ки ҳеҷ вақт оила як каса пароканда накунед. барои як мушкилӣ дар зиндагӣ ҳама мешавад, ҳама зиндагӣ дар ҳама зиндагӣ ҷангу даъво, яъне ки мушкилиҳо мешавад. не ки ин маънои ӯро надорад ки ба сари мо як мушкилӣ омад мо бояд оиламонро пароканда кунем. мо дар зиндагӣ бояд барои як кас зиндагӣ кунем, барои як нафар, масалан махсусан оила. мисол бояд барои занам зиндагӣ кунам, барои фарзандом зиндагӣ кунам, барои падару модарам зиндагӣ кунам. яъне ки вақте ки масалан зиндагиро имрӯз як камтар мушкилӣ омад, ман зиндагима пароканда кунам, дигариш биёяд, ман наметунам уштам, бо мушкилӣ хоҳ нохоҳ пайдо мешавад. ҳамин хеле аст раимҷон, дар зиндагӣ бемушкилӣ намешавад. барои ҳамин гуфтанӣ ҳастам ҳамаи одамода ки илтимос накунед хона як каса вайрон, ҳеҷ маҳал ҳамин корро накунед. баъд раимҷон як нуқтаи асоситарина гуфтанӣ бародарҷон ки ҳамин чиза дар ёд бигирад, зану шавҳарон махсусан. мақсад вақте ки шумо оилаи худтонро пароканда мекунед, шумо фикр накунед, масалан шумо оилаи худтонро пароканда мекунед, ай ҳамун зиндагӣ озод мешавед, яъне ки мушкилиётон бартараф мешавад. ин чиза умуман фикр накунед. шумо фақат як чиза фикр кунед ки вақте ки шумо оилаи худтонро пароканда мекунед, ба ғайри шумо фарзандои шумо азоб мекашанд. ду се фарзанде ки дорем парокандаашон мекунед, бепадару бемодар калон мешаванд, онаво азоб мекашанд. шумо фикри худтона мекунед ки озод мешавам, зани дигар мегирам, ё озод мешавам, шавҳари дигар мегирам, кайфи сафо мекунам, истироҳат мекунам. не ки фикри фарзандотон накунед, фақат ба хотири хушбахтии худтон неа пешаи оне ки оиларо пароканда мекунед, фикри мақсад фарзандоро кардан дар кор, оиларо пароканда кардан дар кор нест. хай ман ин чиза дар ҳаёт дидам раимҷон, ман дар китоб нахондам. ин чиза ман дар ҳаёт дидам, аз таҷрибаи ҳаёт мегӯям ки ҳамин чиза накунам. раҷаҷон, вақте ки шумо филмҳои тарбиявӣ сабт мекунед, ҳолатҳое ки мешавад айнан коре ки дар зиндагии шумо шидагиай, шумо ҳамун чиза боз рӯи экран мебуроред барои тарбияи дигар шахсият. ҳамун ҳолатҳо дар худтонро чӣ хеле эҳсос мекунед? ман бародар ҳар як филм, ҳар як масалан ролике ки омода мекунем тарбиявӣ, пешаи ҳама ҷиҳатҳо ман фикр мекунам,
аксарият хай бисёртар савол метавонанд ки акай раҷаб валӣ масалан ҳами чизоро мекунем дар зиндагии шумо тааллуқ дора не рости аксарият шумода тааллуқ надора не ки ман ҳамин чиза эҳсос мекунам раҳимҷон ҳамин ҳар як нақшеро ки ман бозӣ мекунам ҳамун чиза сидқан эҳсос мекунам дарк мекунам дар ҷои ҳамун нафаре ки ҳамин чиза дар ҳаёт дидагиай ҳамин сахтиро дар ҳаёт дидагиай ана ман ҳамин чиза мақсад бародарҷон ҳис мекунам бо баъзан вақт мешавад ки ман масалан дар нақшҳои худами бад бозӣ мекунам ана дар комментариҳо мақсад гапҳои безеб мегӯям хеле ман аҳамият наметам барое ки вақте ки дар комментария гапи қабеҳ мегӯям ман фикр мекунам ки мардум ҳами нақши моро сидқан қабул кардагиа яъне ки реалӣ фикр намехоҳад ки дар дигар образ бозӣ кунед бале бале ҳақиқат фикр кардагиа баъд мисол гапҳои қабеҳ мегӯям бисёр хеле ман мегӯям ки бародаро ҳақорат кардан дар кор нестай ин зиндагӣ ҳамун нафарое ҳастай ки дар ҳаёт действително ҳама хел ҳастанд дар ҳаёт ҳақиқатан ҳама хел ҳастанд мо чеҳраи ҳамон одаморо нишон медиҳем ки дар ҳаёт на самом деле одами бад ҳастай баъд як чизи дига баъд бисёр мегӯям ки акай раҷабалӣ чи ба мақсади нақшҳои бада бисёр бозӣ мекунӣ раҳимҷон як чиза худа дар санъати чиза нағз медонӣ бародар вақте ки ман сценарияро менависам бародар сценарияро менависам омода мекунам нақши ҳамаи одами бад ё нақши одами ҷиддиро бозӣ кардан и беҳад мақсад мушкилай фаҳмидӣ таҷрибаи баланда талаб мекунад бале бале мушкилай ман мисол таъриф намекунам ки ман зӯром ман мисоли гап ки дараҷаи олида бозӣ мекунам ман таъриф намекунам не ки ҳамин бародарое ки ман қадчун бозӣ мекунам ҳамин нақша ҷиддӣ биромада наметавонам агар ман ҳамун нақша ба удаи дигари бародаро бимонам мақсад ҳамира мардум реалӣ қабул намекунад яъне дар ҳамун саҳна роли аз ҳама муҳим ҳамун образа бояд ҳамун образ филма бикаша ё саҳнаро бикаша маҷбурем ки ҳамун рола худтон бозӣ ман кунед маҷбурам ки ҳамуро бародарҷон сидқан ба тамоми ҳастим ҳамин нақши одами бада ба тамоми ҳастим бозӣ кунам ки ана тамошобин ҳамун чиза ҳақиқат фикр кунад ман ин чиза доим мегӯм ана амхелис баъд хай дар комментариҳо гапҳои мисол қалбе менависам ки ҳеҷ гап надорад ин нақшай кадом филме ки то ҳол аз пушти ҳанамун нақштон гапҳои бад шунавидагиед кадом филм ё ин ки роли ки тарбиявие ки кардагиед бале ман дар филми деҳотӣ акай фаррухи неъмат бародар мон бозӣ кардагӣ будам дар филми деҳотӣ як нақш бозӣ кардагӣ будам он вақт мақсад кам дар нақшо ки будам будан хай ролико ҳамуда гапҳои қабеҳ бисёр навистагиам баъд нами як 4-5 моҳ пеш 4-5 моҳ пеш дар як филми дига дар филми акай ҳамин фаррухи неъмат дар филми тарбиявия номи филм ман намедонам чӣ номгузорӣ кардагиай фақат ҳамун филм ҳамин хелае ки ман бародарашам додарашам мақсад чӣ мекунам меоям мегӯяд ки модар касалай модар мақсад беморай ҳамин модара мақсад гап ки ёрдам бикар ту сум дорӣ ту бойгарӣ дорӣ мақсад падару модар яъне ки ҳамун дороишона дар ту монданд ту фарзанди хурдӣ ки будӣ моро ёрдам ки ман ҳамин мегӯм ман ягон майда ёрдам бурдам мекунам мегӯм бира кор ки меҳнат ки заҳмат бикаш худ биёсун бира ба иҷа мегӯм мақсад ман намебудам шумо чӣ кор мекардем мегӯм ман пулу мол намедоштам шумо чӣ кор мекардем барои ҳамин мегӯм ман ягон майда ёрдам бурдам намекунам ман бо як духтараки дига хати бигем гӯё ки арӯс май заншаванда ман ҳамаи бигем ки дору надорум ҳамун духтаракай дар ҳамун рол бозӣ кардагим ана ҳамхели хай ҳамунҷо беҳад суханои қабеҳ гуфтанд дар тикток яде каси га партофтааст ҳамун роли ки ман дидам 600-700 ҳазор просмотрай ҳамунҷо гапҳои мақсад пасти баланд беҳад баъзеш медонӣ раҳимҷон ман мардам душмани худма яъне ки западло ҳақорат кардани бародар ира арзанда намедонам ми душмани рӯбарума ман ай падару модар ҳақорат намекунам бародарҷон мисол ҳамин чиза арзанда намедонам не ки тамошобинои мо ки мо меҳнат мекунем заҳмат мекашем худат ин чиза нағз медонӣ барои як филма мисол дига мерай сценария сиёмка монтаж овоз тайёр мекунӣ интернет сарф мекунӣ баъзан вақт интернет ғаму мета бо ҳазор меҳнат мекунем меброрем не ки як гапҳо як чизое мешунавӣ ки раҳимҷон баъзан вақт ба худо дилмонда мешавӣ абача ай падару модарат ҳақорат мекунанд